манзил муроҳат ҳастам. ба мо эълон карданд ки 51 дақиқа вақт дорем. ҳар як сафари мо баробар аст ба марг. чун мо аз хона мебароем, намедонем ба хона боз бармегардем ё не. ҳавопаймои мо аз Москва ба Гуанҷо 10 соат хати парвоз дошт. пас аз 5 соати парвоз якбора ҳолати ҳавопаймо тағйир ёфт. дар баландии 10,000 метр 2 маротиба давр зад ва ба мо эълон карданд ки бо сабаби техникӣ фавран ба фурудгоҳи наздиктарин мефароем. ин фурудгоҳи шаҳри Новосибирск аст, ки то он ҷо 51 дақиқа буд. пеш аз ҳар як парвоз ман ҷойҳои пуламро, аз куҷоҳо қарздор ва баъзе корҳои анҷомнадодаро ба 2 нафари наздикам дар телеграм нависта, смсро ба тарзи автоматикӣ мемонам, ки пас аз 3 рӯз равад. дар ин лаҳза аз як чиз пушаймон будам, ки чаро смсро пас аз 1 рӯз намондам. гарчанде бемушкилӣ набуд, вале ҳавопаймои мо ба замин нишаст. баъд аз фаромадан баъд фаҳмидем, ки генератор аз кор мондааст. гарчанде ки аз ҳодиса ҳамагӣ 1 сол гузашт, ба худ як чизро фаҳмидам, ки зиндагиро ба баъд гузошта намешавад. телефонам имрӯз ин ҳодисаро ба ман хотиррасон кард ва ҳамаи амалҳои худро як бори дигар аз назар гузарондам. агар барои шумо ҳоло 51 дақиқа монда бошад, чӣ амал мекунед ва чӣ корҳои худро иваз мекунед? фикрҳои худро дар комментария нависед.